Не, вы скажете, да? Да. Дорогие друзья, мы сегодня собрались в Государственной комиссии по делимитации, демаркации государственных границ между Республикой Таджикистан и Кыргызской Республикой для того, чтобы решать все возникающие проблемы, споры, которые остались для наших народов, для наших государств от истории. У нас сегодня состоялся очень плодотворный разговор, инициированный главами наших государств. То, что произошла трагедия на приграничных районах, она никогда не должно повториться. Потому что на этом участке Guliston, ҳаматон хурсанд шавед. Қирғизо армияша аз танги гиди бурунда барафтааст. То бегуни мо вақте то мо бурунда мебароем, гуфтагӣ бурунда барафтааст. Бегуни, худо хоҳад, бурунда баравад, мо медароем. Переговор ҳамин шуд ки полный бурунда барафтааст армияша гита. Так что, йигито, победа. Таджикистон ба пеш. Таджикистон ба пеш. Е, аз ҷигар та бихӯрам, е, ҳама вақт ба пеш, Тоҷикистон. Мы таджики, и пусть навек запомнит враг, что мы встанем на колени лишь тогда, когда целуем наш таджикский флаг. Ассаламу алейкум, мир вашему дому! Ҳаб уже танги Воруха пеш дародарошу гирефт полный. Ини қирғиза мано диди, алло задан военный часто то мактубшо замин ки атака Хоҷи алло гирефт, Чорки гирефт, ҳама ҳама се ҷо пурра гирдиша гирефт. Главное, света задааст, фаҳмидед? Шаб як ози калон накарда, ози яхе ҷанг барасу полный айнҷа сар дод, уже воздушный боевой полный Душанбе то Бишкек. Оз приказ дод, прямой эфир ба дароед ва сайтова прямо бурмад кард, ки дарахташа даже намонед, гуфт, то Бишкека зан, гуфт, пурра. О Қамчинбеги шарик накунёри, Абдурасули почаи мо машика намекард, якум гирифта аз боткум забастовка байни худаш барасус, уже фаҳмисодед, халқ намонд зинда, гуфта. Ҳам Қамчинбек ти президента кофсасоз мегӯд, гашта қирғиз он тараф, қирғиз ба худаш сар карда мегӯд, Қамчинбеги шарикуна кофсас президенти эсен военный ҷанг шудааст, мегӯд, пиздец кард, мегӯд, полный то Бишкека приказ бурмад, мегӯд, ягон.